салом бинандагони хабартиҷӣ. Сафарот мегӯяд, пас аз ҷамъоварии ҳуҷҷатҳои зарурӣ, шаҳрвандони зикршуда ба Тоҷикистон бозгардонида мешаванд. Ин танҳо шаҳрвандони Тоҷикистон мебошанд. ҳушдории ноиби вазири дохилии Русия аз депорти 247 000 фақат тоҷико 247 000 муҳлат то 15 июн. зимни боздид ба шаҳрвандони Тоҷикистон як миқдор маводи ғизоӣ, либос ва дигар маҳсулотҳои мавриди ниёз тақдим карда шудааст. ин корҳо дар самти шиносӣ бо шароити боздоштгоҳҳо Тоҷикистон ҳуҷҷатгузорӣ ва баҳри ҳар чӣ зудтар ба Тоҷикистон фиристодани шаҳрвандони муваққатан боздоштшуда дар тамоми шаҳру вилоятҳои Русия анҷом дода мешаванд. дӯстони азиз, ҳамин тавре ки гуфтем, 25 апрел ин ҳама ҷамъоварӣ шуд. тамоми СНГ, Қирғизистон, Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Қазоқистон ҳама ҷамъ омаданд ва чӣ хеле ки гуфтанд дар суҳбат, вазири дохилии Русия гуфт, яке дидем ин рақамҳо аз тоҷикон бисёр мебошад дар ин ҷо. 247 000 аз тарафи Қазоқистон, 165 000, Ӯзбекистон 147 000. ҳамин рақамҳо хеле зиёдаш ин тоҷикҳои худамон мебошад. барои ҳамин дӯстони азиз, шумо метавонед то 15 июн рафта сабти ном шавед. натарсед, шуморо то 15 июн депорт намекунад. ягон кас ҳақ надорад. барои ҳамин шумо метавонед равед, ҳарчи зудтар документҳоятонро қонунӣ кунед, ки баъд аз 15 агар доштанд мебаранд рост, ҳамон вай меред, мешинед як моҳ дар он ҷо. баъд аз як моҳ, 2 моҳ шояд, баъд ҳама ки ҷамъ овардан мефиристонанд ҳамаро. дӯстони азиз, ки документ кард, ки ягон савол дорад, ҳатман нависед дар комментария, лайк монед ва ин видеоро падилитса кунед, ки тамоми тоҷико бинанд. хотя би 200 000 та тоҷики худамон бояд бинад ин видеоро. барои ин хел кардан мо ёрдам мекунем барои ҳар якта фарзанди Тоҷикистон. ҳар якта фарзанди мо агар фаҳмад ҳамин чизро, шояд ӯ равад документҳояшро соз мекунад. барои ҳамин дӯстони азиз, ман аз шумо хоҳиш мекунам, ки тезтар падилитса кунед, дар тамоми ҷо, дар тамоми YouTube, дар дигар ҷоҳо пахш кунед. хайр, то боздид.